дар тоҷикистон хело зиёд аст онҳое ки оилаҳои яъне ки ҷудо шуданд ё шастанд шавҳар карданд ҷудо шуданд, яъне бивазанҳо духтарҳо хело зиёд ҳастанд, мардҳои безан ҳам хело зиёд ҳастанд. чӣ мешуд як барнома тасмим гирем, як барнома пешкаш кунем ки ҳаминҳоро бо ҳам пайваст кунем, яъне ки ҷудошудаҳо, биваҳо, яъне безанҳо, бешавҳарҳо якдигарашонро пайдо бикунанд. аммо ин кор бисёр кори нозук аст. аз ин сабаб мехоҳем ки фикри шуморо бигирем. марамат, фикри шумо чист пеш аз оне ки барнома бикунем? аз он метарсем ки пагоҳ баъд касе навиёд болои сари мо ту ёфти инро, ту ҷавобашро ту, ё ки мегӯянд ки ту ин он, ё нозукиёш хело зиёд аст. аз ин сабаб чӣ фикр доред, ҳатман дар комментария нависед. фурсат ёфта ҳамашро яко-як мехонем. оё киро мекунад ки ҳамин барномаро ташкил кунем ва ҳамон ҷудошудаҳоро ба ҳам пайванд кунем ё на? чаро?